Дезанагӣ дар назди Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарӣ дорад. Ака VPN скачат кардам, Германияш кардам, мешавад. Агар ҳуҷҷат дошта бошӣ, вақта сардори оила кардагӣ бошӣ, ба хизмат даъватат намекунанд. Ака барои патент кардан я моҳ намерасанд, мекунанд патент ё ки не. Аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед, ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азиз, умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Нафароне ки мехоҳанд проверка кунанд ки оё депортошон кушода шудагӣ ҳаст ё ки не, дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да муроҷиат кунед. Проверка мекунад ки выезди шумо ба Россия маҳкама ё ки кушода. Проверка кардан платни мебошад. Аввалин ахбороти мо оиди пешгӯии болоравии қурби рубл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз болоравии рубл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод. Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши сомониро барои рӯзи душанбе эълон кард, ки тибқи он қурби рубл каме боло меравад. Яъне ки рӯзи душанбе гуфта пагара дар назар дорем. Тибқи нишондоди ин ниҳод арзиши 1000 рубли русӣ дар бозори арзии кишвар барои рӯзи душанбе 111 сомониро дар бар мегирад. Чихеле ки медонед тӯли ҳафтаҳои охир рубл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бениҳоят паст шидагӣ буд, ки ба 80-85 сомон баробар шидагӣ буд ва хушбахтона аз пагоҳ шурӯъ карда қурби русӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон камтар болотар мешавад, ки баробар ба 111 сомонӣ мешавад. Як кас нависондаи салому алайкум ака, бори 14 менависам, ҷавоб наметӣ. Ака, баъди курси дуюм донишгоҳро академӣ карда ба давлати Россия омадам, аммо бемор шудам. Мехоҳам ба Тоҷикистон равам. Метавонам донишгоҳро давом диҳам ё ин ки маро хизмат мебаранд? Илтимос ҷавоб диҳед, ҳозир зарурист. Бародари азиз, агар хато накунам, як панҷум бора ки марам ба саволи та ҷавоб додастам ва хушбахтона имрӯз дар аввали видео хондум саволта ман ҷавоб додам ва гуфтам, дар ҳоле ки та академически кардӣ ва Федератсияи Россия рафтиву ва муҳлати академӣ кардагӣ ба охир расида барнагашти, аллакай та аз донишгоҳ хориҷ ҳисоб мешавӣ ва вақте ки Тоҷикистон омадӣ, та донишҷӯ ба ҳисоб намеравӣ. Айни даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ боша, ба хизмат сафарбар карда мешавӣ. Вале агар ягон беморӣ мақсад сериозни доштагӣ бошӣ, метавонӣ ки бо тариқи ҳамун беморӣ ҳуҷҷат кунӣ ва аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод бошавӣ. Ба хат тиҷаи нависонда: салому алайкум ака, умедворам ки хуб ҳастед. Пешакӣ раҳмат, ҳамин саволи мо дар ҷавоб битен ака. Ман ду ҳамсар дорам, аз ҳар душ як фарзандӣ дорам, ҳар душ дар номи хидмат. Мара ба хизмати ҳарбӣ мебаранд, аждат дорам. Видеоҳои навта. Не бародари азиз, аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Вале бародари азиз, як чизи дигара хотиррасонат кунам ки дезанагӣ дар назди Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарӣ дорад. М нависондаи: акаҷон, илтимос як ответи аниқ тиҳед. Телефон рассрочка гирифтам, наспоридам. 5 моҳаша Тоҷикистон рафта метавонам аз Тоҷикистон спорам ша. 4 моҳ шид бекорам. Илтимос ака. Касое ки телефон кредит мегиранд ва мехоҳанд ки ба Тоҷикистон биёянд, бале, омадан метавонанд. Вале дар ҳоле ки агар шумо пардохт кардагӣ набошед, ҳамун пули шумо фоиз хӯрдагӣ бошаву як миқдори калон ҷамъ шидагӣ боша, фикр мекунам дар аэропорт ғамтон метиҳанд ё ки депортон мекунанд, ё ки агар гузаштенам пула ки наспориден, виестона маҳкам мекунанд баъдан. Зафар Соҳибназаров нависонда: салому алайкум ака, як савол доштам. Бародарам дар Оренбург бояд Москва биё, патент дошт. Не ки патента 2 моҳи аввалаш сумша спорида, дига наспорид. Ӯ патент сӯхта як 6 моҳ меша патент карда, агар Москва биё патент карда метавона барвақтар ответ дем бахшиш да. Бале бародари азиз, агар регистратсия дошта боша аз Оренбург ки ба Москва омад, аллакай ҳуҷҷатоша бояд аз сари нав кунад.
ба ҳамин хотир регистратсияшам нав мекунам ва патентшам ба дастрас мекунам. Зеро нависонда: салом алейкум ака, ҳами сардори оиларо ба хизмат мебаранд ё ки не? Агар ҳуҷҷат дошта бошӣ, вақта сардори оила кардагӣ бошӣ, ба хизмат даъватат намекунанд. Барои сардори оила будан ту бояд барои ба қайд бимонихта ва ҳуҷҷат бигирӣ. Муҳаммад Додов нависонда: ака, барои патент кардан як моҳ намерасад, мекунанд патент ё ки не? Чӣ хеле як моҳ намерасад? Чира дар назар дорӣ бародар? Нафаҳмидам рости гапта. Агар ки дар назар дошта бошӣ ки як моҳ зиёд шидагие дар Россия қарор доштани тира, баъди як моҳ агар документота барои патент ки пешниҳод карданӣ бошӣ, аввал мерай 10,000 рубл ҷарима месупорӣ ва баъд патента метавонӣ ки дастрас кунӣ. Чунки қонунгузории Федератсияи Россия ба шаҳрвандони хориҷӣ муддати 30 шабонарӯз иҷозат додагие ки бояд патентҳои худшона дастрас кунанд. Шарипов нависонда: ака, илтимос ҷавоб деҳ. Солат расон набоша, хизмат мебаранд? Не, бародари азиз. Солҳои таваллуди 2004 то 1995 ба хизмати ҳарбӣ даъват мешаванд, вале дар иҷа моҳоша ба назар мегиранд. Соли таваллуди 2004 ки 18 сола шидагӣ набоша, ба хизмат даъват карда намешавад. Исфандиёр нависонда: акаи Сормон созен хубен, 10 март Шереметова Бохтар рейс напарид, отменид карданд. Компанияи Северни Ветер, компанияи S7 хеле ки ман гуфтам дар видеои гузашта, тӯли якчанд муддат парвозҳои худшон ба ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар, Кӯлоб қатъ гардонидагие. Ба ҳамин хотир аз ширкати S7 билет харидорӣ накунед. ҳозира шуда. Толиб Рустамов нависонда: ака, ман ду кӯдак дорам, военни кафедра бихонам органҳои давлатӣ да кор карда метавонам? Бале, бародари азиз, як сол хизмат мекунӣ, баъдан метавонӣ ки мақомотҳои болоӣ да кору фаъолият кунӣ, яъне ки мақомоти прокуратура, суд, коррупсия, ана ҳамин ҷоҳода то рутба надошта бошӣ ба кор қабул намекунанд. Нуров нависонда: ака, VPN скачат кардам, Германияш кардам, мешава? Бале, бародари азиз, мешава. Касое ки дар Россия қарор дорен аз дромадани сайтҳои Instagram, YouTube ё TikTok азият мекашен, аз плей маркетҳои телефонтон VPN скачат кунен ва странаи ҳамура дигар давлат бимонен, программаро доимӣ гирён бимонен, ягон зарар надорад. Ҳама каса ҳамира истифода барен ва амал кунен. Ба ҳамин барномаи худмона ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо ҳатман обуна бишен. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.